Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар видеонавори имрӯза говмолбозори Ҳоҷи Шарифай говои ширдорам. Бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Аз шумо ҳамиқа хоҳиш, ҳамо як дона лайка барои пешравии мо биҷиқед. Бародаро, ҳатман ягон чиз дар комментария бинависед. Бародаро, ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгириятон, барои ҳамаи дар ҳаққи мо дастгирӣ кардаисе, ҳаматон дар раҳмат. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Курси имрӯза дар рӯи экран. Худованд ҳаматон нигаҳдор бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Бародаро, гови широш рехтаисан. Нархи чанд? Нархи чанд? 14 000 бо арзон мешавад. 14 000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Гусала шанхай набошад? Гусалаш 8 рӯза. 8 рӯза. 14 000 бо арзон мешавад. Бозор ягон нарх шуда? Бозор 11, 11,5 ҳазор. Бародаро, нархша 14 000 мега, бозорда 11, 11,5 ҳазор чанд додагиш нест. Бозорда 11, 11,5 ҳазор додагиш нест. Чанда? Дуюм гусалаш. Дуюм гусалаш. 11 на. На, бародаро, гови ҷӯшо. Наҷини якумзой. Якумзой. Нархша чанд гуфтӣ? Нархша 7000 мегу, муомила дорад. 7000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Кам мешавад. Бозор ягон нарх шуда? Бозор 6000 гадеса. Бозорда 6000 кам. Номи тияш дақиқа. 2 ҳафта ши зоидагиша. 2 ҳафтаина я? 2 ҳафтаина гусалаш, бародаро. Якум гусалаш будааст. На, бародаро, гови ҷӯшо гусалаша. И чанд рӯза боша гусалаш? 4 рӯзаи гусалаш. Нархаш чанд? 9000. Нархша 9000 сомон мега, бародаро. Ки бозор ягон нархшка? Бозор ягон нархшка? 8000 кайсан, бародаро, додагиш неста. 9000 сомон нархш. И чанд қай шир? Шир 5-6 литр шир дорад. Гови ҷӯшои беҳтарин 5-6 литр шир дорад. Бародаро, гови ҷӯшои гусалашай. Ака, чандай? 9,5 ҳазор нархша. Нархша 9,5 ҳазор. Бозор ягон нархш кард? Чанд шанд? 8500, 8600, 8700 амтари кайсанш, бародаро, дақиқа додагиш нест. Чанд қай шир? 8 литр дора? 8 литр шир, бародаро, ҳаст. Гусалаш нарай омода? Ҷина гусалаш, бародаро. Ҷина гови ҷӯшо. Бародаро, гови ҷӯшо гусалаш нарай омода? Чанд рӯза? 3 рӯза шид. Гусалаш 3 рӯза шуд. Навай гусалаш. Нархша чанд? 11 гуфтестам, нӯҳ кардестам. Мега, бозорда нӯҳ кардайсан, додагиш нест дар 9000. Нархаш 11 000 сомониш мега. Бародарош, пистонча хутон бинед. 9000-ш кайсан, дақиқа розӣ нести, я? Не. 9000 боло боша, мега, мешавад. Гови ҷӯшои калон. Шир чанд қай дошта бошад? Шира 10 литр дорад шир. 10 литр шир мега дорад, гарантиш қатъияст. Бародаро, гови ҷӯшо гусалаш. И гусалаш ба фикрам не аз 3-4 рӯза ая? Нархша 9000 сомон мега. Бозор 8200 шка додагиш нест. Бозорда 8200 шка надодаст. Нархаш 9000 сомон. Диёр намеояд. Шумо диёр намеоед. 9000 сомон. Бозорда 8200 шкам, бародаро. Пуштару бинед. Ай 9000 сомонӣ бо савдо мешавад. Бародаро, гови ҷӯшо. Ира чанд харид яка? Чандш мегӯй нархша? Нархша чанд мегӯй яка? 10 000-ш мега. Ин як гусалашай. И шир чанд қайд дошта боша? 15 литр. Не, 3 рӯз да 5 литри. Дига 3 рӯза 15 литр. Ина бародаро, гови ҷӯшо, якум гусалашай, нархша 12 000 сомонӣ мега. Ака, синаша биёхи, ту гова ёхи, эй, синара би ту 8 литр, 9 литр. 8-9 литр шир мега дора. Инами соҳиби гов ами акамай. Як гусала ими якумша. Нарай гусалаш, гусалаш нарай. Ира 12. Муомила ки Ай, да 800 надодам. Да, 10 800 додагиш неси? Не. 10 800 надодастиш, бародаро. И гаранти қад шир дидам. Ина бародаро, гови ҷӯшо, гусала 6 рӯзаҳай, нархаш 12 500 сомониш мега. Нархша 12 500 сомон. Бозор ягон нарх каракам? 11, 11 000, 12 500 нархаш. И чанд қай шир дошта боша? Шир чанд қай дорад? 10 та, панҷтаи, панҷта саҳар, панҷта бегаҳ шир дорад. Саҳар, бега 5 литри шир дорад. Ина 12 500-ш мега, бо муомила мега дорад, бо савдо мешава сари 12 500. Ина бародаро, гови ҷӯшо, и гусала чанд рӯза яка? Гусала чанд рӯза? 3 рӯза гусалаш. Нархша чанд гуфтӣ? Нархша чанд гуфтӣ? 14 000. 14 000 сомонай, бародаро, нархаш 14 000 сомон. Бозор ягон нарх шикарака? Бозор ягон нарх шика? Чанд? 13 000 шикар додагиш нест, бародар. Гови ҷӯшо шир дорад 5-6 литр ё 10 литр, бародаро, шир дорад. Мошоалло, 10 литр шир дорад мега. 14 000 сомон, 10 литр шир. Бародаро, гови ҷӯшо чанд та гуфти нархша, ака? Нархи чандай? 23 000 сомониш мега. Гови зотия алабала. Ин гусалаша модаи, гусалаша ғуноҷина ё гусалаш ғуноҷина. Бародаро, гови ҷӯшо шир чанд қай дошта боша? Шир 15-16 литр шир дорад. 15 литр шир мега дора, 15-16. Сериш мекунӣ, мега 15-16 литр шир. На бародаро, гови ҷӯшо, гусалашай, на модаи гусалаша ғуноҷинакай гусалаш, нархша 12 000 сомонӣ мега. 12 000 сомонӣ. Бозор ягон нарх шикарака? Бозорда 10 000-ш кан додагиш нест. Нархша 12 000 сомонӣ гусалаш. Шир чанд литри дошта бошад? 6 литр дора. 6 литр шир, бародаро, мега дора. Нархаш 12 000 сомон. Даҳта, 10 000. Ҷой мешидагиш, ҷой мешидагиш. Бачаҳо, ғарибда салом шон бугам ашда. Канал якада подписаться кунед, начо. Раҳмат калом.